салом дӯстон, имрӯз ман ба шумо 5 хонаи гаронарзиштарини ҷаҳонро нишон медиҳам, ки арзиши онҳо миллиардҳо долларро ташкил медиҳад ва ба сарватмандтарин шахсони рӯи дунё тааллуқ дорад. Оё шумо омода ҳастед, ки ин қасрҳои аҷоибро бубинед? Пас рафтем. бародарои азизе ки қуръона хунда наметунем бо забони арабӣ, ина бо тарҷумаи тоҷикӣ ва ҳамчунин бо ҳарфҳои кирилликӣ тарзи хундани қуръон. Ина бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, ба номи худованди бахшандаю меҳрубон. ҳам забони арабӣ қади нависаге, ҳам бо забони кирилликӣ тарзи хунданаш, ҳам тарҷумаш ҳастак. Инна аътайнакал кавсар фасалли лираббика ванҳар. Ина якум оят. Ба дурустӣ ки мо туро кавсар ато кардем. Якум оят. Инна аътайнакал кавсар. ҳар як ояте ки мехуне тарҷумаш ҳаст. ҳам ба забони арабӣ нависаге, ҳам ба забони кирилликӣ нависаге, ҳам тарҷумаш ба забони тоҷикӣ аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҷои панҷум, аввалин хона дар рӯйхати мо The Wine ном дорад ва дар Лос-Анҷелес дар Bel-Air Hill ҷойгир аст. Ин як иморати азими муосир бо масоҳати беш аз 9000 метри мураббаъ буда, дорои 20 хонаи хоб, 30 ҳаммом, 4 ҳавзи шиноварӣ, кинотеатр, боулинг, клуби шабона, салони зебоӣ, санаторияю курорт, гараж барои 30 автомобил ва ғайраҳо мебошад. Хона инчунин бо панелҳои офтобӣ, системаи тозакунии об ва нерӯгоҳи барқии худ муҷаҳҳаз аст. Террасаи хона бошад манзараи ҳайратангези шаҳр ва уқёнусро ба шумо пешкаш мекунад. арзиши ин хона бо ҳашамат $250 миллион амрикоӣ арзёбӣ мешавад, ки онро яке аз гаронтарин хонаҳо дар ҷаҳон арзёбӣ мекунад. ҷои чорум, хонаи дигар дар Фаронса, дар Кот-Азур ҷойгир аст ва Вилла Леопольда ном дорад. Ин амволи таърихии соли 1902 барои шоҳ Леопольди II Белгия, ки онро ба хонумаш ҳадя кардааст, сохта шуда буд. аз он вақт инҷониб ин хона соҳибони зиёд дорад, аз ҷумла бонкдорон, сиёсатмадорон, миллиардерҳо ва ситораҳои синемо. масоҳати хона тақрибан 800 метри мураббаъ буда, аз 11 хонаи хоб, 14 ҳаммом, боғи азим бо растаниҳои нодир, ҳавзи шиноварӣ, майдони теннис, боулинг ва кинотеатр иборат аст. дар гирду атрофи хона низ 8 гектар замин иҳота шудааст, ки дар он хонаҳо, гармхонаҳо, ҳавзҳо ва фавраҳо мавҷуд аст. арзиши ин хонаи боҳашамат $750 миллион амрикоӣ буда, ки онро чаҳорумин гаронарзиштарин хона дар ҷаҳон мекунад. ҷои сеюм, дар рӯйхати мо ба хонаи Антилия дар Ҳиндустон тааллуқ дорад, ки моликияти сарватмандтарин марди Осиё Мукеш Амбани мебошад. хона як бинои осмонбӯси 27 ошёна аст, ки баландии он ба бинои 40 ошёна баробар аст. хона бо масоҳати тақрибан 37000 метри мураббаъ, 6 ошёна барои таваққуфгоҳ, 3 чархбол, 9 лифт, 168 ҳуҷра, аз ҷумла санатория, театр, маъбад, китобхона, боғи зимистона ва толори рақс дорад. хона инчунин дорои нерӯгоҳи барқии худ, системаи хунукунӣ ва амният мебошад. арзиши ин хонаи нодир 1 миллиард евро ташкил дода, онро савумин манзили гаронарзиштарин дар ҷаҳон месозад. ҷои дуюм, дар радабандии мо ҷои дуввумро қасри Букингем, ки дар Англия қароргоҳи расмии монархҳои Бритониё аст, ишғол мекунад. қаср соли 1703 барои герцогии Букингем сохта шуда буд ва аз ҷониби шоҳ Ҷорҷи III соли 1762 харида шудааст. қасри мазкур дорои 775 утоқ, аз ҷумла 92 утоқи корӣ, 78 ҳаммом, 19 толор, 52 хобгоҳи шоҳона барои меҳмонон, инчунин утоқи тахтӣ, толори базм, галереяи санъатӣ ва калисо мебошад. қаср инчунин дорои 16 гектар боғи худ мебошад, ки дар он кӯлҳо, боғҳо, фавраҳо ва муҷассамаҳо мавҷуданд. қимати ин қаср $2.9 миллиард ташкил дода ва ин ӯро дуввумин қиматтарин манзил дар ҷаҳон мекунад. ва инак мегузарем ба ҷои якум. подписатсия карданро дар канал фаромӯш накунед дӯстони азиз. ва ниҳоят дар радабандии мо ҷои аввалро хонаи тиллои шветсариягӣ, ки дар Шветсария мебошад, ишғол мекунад, ки гаронтарин хона дар ҷаҳон аст. хона бо услуби хай-тек сохта шудааст ва дар соҳили кӯли Судский ҷойгир аст. хона дорои масоҳати 725 метри мураббаъ буда, дорои 8 хонаи хоб, терраса, ҳавзи шиноварӣ ва гараж мебошад. аммо муҳимтарин чизе, ки ин хонаро ин қадар қимат мекунад, маводе аст, ки аз он сохта шудааст. барои ороиши дохили ин хона 200 тонна металлҳои қиматбаҳо, аз ҷумла платина ва тилло истифода шудааст. фарши хона бошад бо санги метеорит ва бо илова кардани устухонҳои динозаврӣ сохта шудааст. муаллифи лоиҳа тарроҳ Стюарт Хьюз мебошад, ки барои сохтани ин хона 5 соли худро сарф кардааст. ин хона бениҳоят гаронбаҳо буда, $12.5 миллиард ташкил медиҳад, ки онро гаронтарин хона дар ҷаҳон мекунад.
ин хонаҳоест ки дар он сарватмандтарин одамони сайёра зиндагӣ мекунад. ин айшу ишрат ба шумо чӣ гуна маъқул ҳаст ё не? кадом ин хонаҳо ба шумо бештар писанд омад? Комментария дар хизмати шумост. Дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед.